Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ама каса хуш омадед. Алои меҳрубон шуморо нигаҳбон боша, обод ва сарбаланд бошед. Бародаро, апа, хоҳаро, агар ягон каса билети самолёт дар кор боша, номеро ватсапи ман +7 910 48 676 ва каседа ки асали занбур дар кор боша, асали тоза мегӯянд, хеле асали настоящий, асали бешакар, дар ман аста килош 1000 сум, доставка любой точка Россия. Огоҳ карестам, моҳи сентябрда асал гуфта занг назанед. Имсол тобистони боронгарӣ буд. Барои то охири августа, то ҳамин дашт байноша асала тамом мекунем. Каседа ки асал дар кор боша, килош 1000 рублей. Марҳамат, занг занед. Ин асал барои дору, барои табобат кардан. Аввалаш Аллоҳ ҳай, лекин просто озамон ҳамин асал истифода мебаранд. Каседа ки асал дар кор боша, метавонед ки дар ватсапи ман занг занед, ман доставка любой точка Россия мекунам. Моҳи сентябрда асал нест. Ай ҳози гавзам, кадоме ки ба занг заден, мегӯм оз брат як видеоро мепартонтам, видеоро тамошо куд. Ин видеоро барои ин ты бародар карестам ки моҳи сентябрда уже барои асал занг мезанем. Исол тобистон безебай. Ман наметавонам ки занбурома асал шагирму баъд бо шакар тему, бо гардум тобистон зимистон дуроз думадими занбуро барамка бародаро, апа, хоҳаро, каседа ки занбурои асал дар корай, занбуро асалш дар ман ҳаста, занг занед. Обод ва сарбаланд бошед.